Расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимсабук байни чемпион Александр Волкановский ва довталаб Макс Холлоуэй рӯзи 3 июл дар турнири UFC 276. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Тони Фергюсон баъди мағлубият дар муҳориба зидди Майкл Чендлер карьераи худро ба анҷом расонданӣ нест ва ӯ чунин эълон кард. Майкл Чендлерро барои ғалабааш дар турнири UFC 274 табрик мекунам. Хеле хуб буд дар он ҷо баромад кардан. Шумо мухлисо беҳтаринед ва ман ин корро дӯст медорам. Баргаштан ва худро гуруснаа ҳис кардан хеле хуб аст. Мо танҳо оғоз кардем. Дар муҳорибаи навбатӣ баррор чемпион, навиштааст Фергюсон. Ҳамчунин дӯстон, президенти UFC Дана Уайт баъди турнир гуфт ки нияти рондани Тони Фергюсонро надорад. ин муҳориба яктарафа набуд. Тони баромад ва дар ин муҳориба хеле хуб менамоид то он даме ки ӯро дар хатогиаш нақапиданд ва любой кас зарба сар дода метавонад, гуфтааст Уайт. бале дӯстон, агар якум раундро тамошо кунем, пас 100% гуфта мешавад ки Тони хуб менамоид ва ӯ якум раундро гирифт ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ ҳоло ҳам қувваозмоӣ карда метавонад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра гуфт ки кай ва дар куҷо муҳорибаи навбатии худро гузарондан мехост. ҳозир ман бояд кореро кунам ки пештар карда будам. ман моҳи декабр ҷангидан мехоҳам. ҳозир бояд каме истироҳат кард. фикр мекунам ки ин варианти беҳтарин аст ва турнири моҳи декабр ба нақша гирифта дар Бразилия мегузара, гуфтааст Оливейра. яъне дӯстон, аз суханҳои Чарлз Оливейра фаҳмида мешавад ки ӯ дар Бразилия дар назди мухлисони худ баромад кардан ва камарбанди худро баргардондан мехоҳад. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра шаби гузашта дар турнири UFC 274 довталаб Ҷастин Гейҷро дар якум раунд бо тариқи сабмишн шикаст дод ва баъди ғалаба гуфт ки бо Конор Макгрегор ҷангидан мехоҳад. аммо президенти UFC Дана Уайт гуфт ки муҳорибаи Ислам Махачевро зидди Чарлз Оливейра дидан мехоҳад. ва дӯстон, на танҳо Дана Уайт, балки бисёриҳо ин муҳорибаро дидан мехоҳанд. шумо дӯстон, чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? фикротона нависен. аммо боша пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 274-ро пешкаш шумо мекунем. пулҳои коркардаи Чарлз Оливейра $1,200,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷастин Гейҷ боша $732,000. пулҳои коркардаи Майкл Чендлер $550,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Тони Фергюсон боша $415,000. яке аз ҷангварони машҳури UFC Нейт Диаз аз бозгашти худ хабар дод ва ҳамчунин гуфт ки киҳо аз муҳориба зидди ӯ даст кашиданд. 3 июл вазни нимёна Ҳамзат ва Конор дар рӯйхати тарсончакҳои осеб доштанд. барои ҳамин ман намефаҳмам ки барои чӣ онҳо лақлақ мекунанд вақте ки шикастанд. ва боз танҳо барои маълумот, ман ба осонӣ Оливейраро нафасгир мекардам, навиштааст Диаз. хотиррасон мекунем ки президенти UFC Дана Уайт гуфт ки муҳорибаи Нейт Диаз ва Ҳамзат Чимаевро ташкил кардан мехоҳанд ва ҳамчунин худи Ҳамзат Чимаев гуфта буд ки Нейт розӣ нашуд ва гурехта истодааст. ва чӣ хеле ки мебинем дӯстон, Нейт тамоман дигар чиз мегӯяд. барои ҳамин номаълум ки рӯзи 3 июл ки рақиби Нейт шуда метавонад. ба фикри шумо дӯстон, барои Нейт Диаз рақиби хуб кӣ шуда метавонад? фикротона нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.